таҳқиқи навори интернетӣ аз ҷониби бозрасии давлатии автомобилӣ ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи ВАЗ 2106 истиқоматкунандаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров Мубин Мамаҷоновро ҳамчун ҳуқуқвайронкунанда ҷавобгар намуд. Ронанда дар бевақтии шаб воситаи нақлиётро дар ҷои ист бо суръати баланд давр занонида худнамоӣ кардааст ва бо ин кирдор оромии сокинонро халалдор намудааст. Хабар метиҳад бозрасии давлатии автомобилӣ. паҳн гаштани наборҳои халалдоркунандаи тартибот дар шабакаҳои интернетӣ ва шарҳу эроди истифодабарандагони сомонаҳои иҷтимоӣ сабаб шуд ки нисбати ронандаи сабукрави тамғаи ВАЗ 2106 аломати қайди давлатиаш TG 8050NN02 Мамаҷонов Мубин Мамаҷонович соли таваллудаш 1997 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти унҷии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров милитсия барои риоя накардани қоидаҳои ҳифзи минтақаҳо ва роҳҳои автомобилгард таъсиррасонии ҳуқуқӣ дар асоси моддаи 291 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ татбиқ намояд. Бо воситаи нақлиёти ВАЗ 2106 8050NN02 дар қасри фарҳанги Ҳайдар Усмон дар пешаш бо гирди баланд 2-3 маротиба мошинаро чарх занондан идои Ислом Исломиддин сиёмка ба навор гирифт. Падар, модар ё ягон хештабори наздики шумо хабар дорад? Не, ҳеҷ кас не. Ма ягон кадом дигар қатализор кардем шумо дигар намекунем. Охи ҳама ҳаёт якумаш ҳаёти худтон аст. Ҳаёти шаҳрвандо ба халал расон шуд, оромӣ ва халал расон шуд. ҳуқуқвайронкунанда Мубин Мамаҷонов дар бевақтии шаб дар рӯбарӯи қасри фарҳанги ҷамоати деҳоти Ҳайдар Усмони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров намоишкорона воситаи нақлиётро дар ҷои ист бо суръати баланд давр занонида худнамоӣ кардааст. баъди роҳ ёфтани навор ба сомонаҳои иҷтимоӣ масъулини шуъбаи бозрасии давлатии автомобилии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд шахсияти ронандаи беинтизомро муайян намуданд. чунин рафтори ронандаи ҷавон Мубин Мамаҷонов аз он хотир нигаронкунанда аст ки дар баробари халалдор намудани тартиботи ҷамъиятӣ ва вайрон кардани роҳи нақлиётгард ҳодисаи нохуши нақлиётиро дар пай дошта метавонад. ба маълумоти иштирокчиёни ҳаракати роҳ бахусус ронандагон мерасонем ки воситаи нақлиёт ва кӯчаю роҳҳои нақлиётгард ашё ё ҷои дилхушиву худнамоӣ нест. шуъбаи бозрасии давлатии автомобилии вилояти Суғд ба ҳамаи ронандагон риояи ҳатмии қоидаҳои ҳаракати роҳ ва боинтизомиро тавсия медиҳад.